раиси шаҳри озира яъне ки раиси шаҳри наврустами эмомалӣ дар баромади худ гуфтааст ки ба телефони боварӣ занг занед ва ман ҳамаи он пешниҳоду дархостҳои шуморо чӣ мегирам ба инобат мегирам. яъне ки ба телефонҳои боварии шаҳрдорию чиҳо ба мақомотҳо ман якчанд бор маслан ба барқи тоҷик занг задам, онҳо телефонро набардоштанд. ин моҳҳои январ буд, хеле ки барқро хомӯш мекардан, ҳамон вақт буд. баъд аз замон ман ба телефонҳои боварӣ он қадар боварии комил надорам. худ донишҷӯ ҳастам. аввалин масъалае ки маро нороҳат кардааст, ин масъалаи нақлиёти хатсайри рақами 8 мебошад ки маро хело ҳам нороҳат кардааст. дар баробари дер омаданаш автобусу троллейбусҳои рақами 8 боз одамонро аз меёр зиёд мегиранд ки дар он ҷо албатта на танҳо дар омадан, балки барои нафас кашидан ҳам ҷой намемонад. хуб мешуд ки агар масъалаҳои ҳамин хатсайри рақами 8-ро дида мебаромаданд. чӣ тавре ки барои мо маълум аст, дар кишвари мо нақлиётҳо яъне автобусҳои нав омаданд. дар баробари автобусҳои нав омаданаш боз онҳоро ба хатсайри 3 ва 1 ҷой карданд. ба фикри ман ба хатсайри 8 талабот бисёртар аст назар ба хатсайри 3 ва 1. хуб мешуд ки ҳамон масъаларо раиси шаҳр дида мебаромаданд ва чораҳои зарурӣ меандешиданд. агар имконият бошад, албатта ман мехостам ки бо онҳо дар тамос шавам ва ин масъаларо ба қадре ҳам бошад бо онҳо ҳаллу фасл намоям. ман боварӣ дорам ки ҷавоб медиҳад ва яъне ба саволҳо ё ки ба ҳамин телефоне ки боварӣ аст занг занем ҷавоб метиҳам. шумо бо дархостатон занг мезанед? дархост ягон мартаба занг назадам, агар шавад занг мезанам. барои беҳбудии шаҳр чуноне ки ҳозир мебинем, дар сари ҳар қадам кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ меистанд ки ин фикр мекунам ин он қадар ҳам истодани онҳо шарт ҳам нест, чунки дар сари ҳар қадам унҷо камераи назоратӣ насб карда шудааст. метавонанд тариқи ҳамон камераи назоратӣ назорат баранд. чуноне ки боз дар давлати пешрафта аст, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ сигор кашидан, мусор парфтан манъ карда шудааст, маслан дар ҷӯйбору дар кӯчаҳо. онҷо метавонанд ягон кормандонеро гузоранд ки ҳамон шахсоне ки маслан ба ҷӯйбору чиё мусор мепартианд ба қадди роҳ, онҳоро метавонанд онҳо штараф кунанд, ҷарима намоянд. ин метавонад ба чии шаҳр, ҳам ба тозагии шаҳр ва ҳам ба пешрафти маданияти шаҳр кӯмак кунад. барои рушди шаҳр бояд ки бисёртар ҳамин телефонҳои ҳастанд ки дар роҳҳо мондагӣ ҳастанд. барои шаҳрвандон яъне лозим мешавад вақте ки дар дасташон телефон надоранд, бо ягон шахс мехоҳанд занг зананд. аммо ин хуб нест. баъзе нафарро мебинед вақте нестанд дар шаҳр, ҳамон хел телефонҳо мондагӣ нестанд, насб кардагӣ нестанд. аз як нафар мепурсӣ, мегӯ телефонатро деҳ. ин аз рӯи ҳам одоб нест, шояд ки надиҳад ҳамон телефонашро. ҳам бисёртар хуб мешуд ки дар роҳҳо, ҳамин дар пойтахт умуман телефонҳо насб карда шавад. проблемаи асосии ҷавонон дар он аст ки масалан барои онҳо бисёртар вақти худро дар букмекерс ки ҳо мегузаронанд. дар маҳаллаи 102 ки мо зиндагӣ мекунем, дар он ҷо ҳатто ҷавонон то соатҳои 1-2 яъне вақти худро дар он ҷо сарф мекунанд. яъне назорати падару модар ҳам нест ки то ба онҳо гап зананд ки яъне зудтар онҳоро назорат намекунанд ки онҳо зудтар ба хонаҳои худашон яъне баргарданд. ва инчунин бояд барои чунин ҷавонон бояд барои онҳо дарсҳои кушод гузаронда шаванд, яъне ягон ҷое бошад ки яъне ба варзиш машғул шаванд, яъне ҷойҳое ки яъне дар он ҷо теннис бозӣ мекунанд ё ҳамин чунин ҷойҳо, яъне ба ҳамин чунин ҷойҳо яъне бисёртар раванду яъне вақти худашонро зиёдтар дар ҳамон хел ҷойҳо яъне гузаронанд.